یعنی ما چی گفتم محمد جون بچه چه شریناری آقای جمهوری ترکیستان ما گفتنیم همه وقت دوان خشبخ بگردم قطعی انگجمون همه وقت در دلت چی اوزو مقصد دوشم شد با همه اوزوی مقصد نکت برسی نو گفتن همونو چیستای نمی айноми мо айноми бародару айноми дӯсто айноми мардуми садовод айноми южни ворот айноми люблино айноми фуциди айноми топлистан айноми кулли тамоми россияе ки саидтевера бешиноса муборак шавад ҳама вақт шаринари аллоҳ акай муҳаммадҷон ма чӣ гуфтанем ки худованд ин ҳама хеле мо шербачакҳои тоҷики ҳама вақт ин ҳама хеле хушбахт бигардона ҳама вақт дар рӯи ду рӯи ҷаҳон мақсад ду рӯи данё мақсад чӣ гуфтанем ҳеби бозде тую хушбахт боши ҳам дар данё ҳам дар данё туи хаднасӯя инҷа муҳаммада хаднасур мекунам акай муҳаммадҷон хаднатӯи муборак шавад ай суҳроба бачаш аёхӣ номи оти муҳаммад суҳроб аёхӣ вай дадаш суҳроб мудорад бачаш муҳаммад о хадматҳои муборак шавад чӣ гуфтанем назан ай бача гап шабуд ки на бугу абҳо хоҳару ҳама каса ҳамаи шуморо ма чиста сиркан ҳечка боло намедонам ҳаматуна уважат ҳаматуна чистаинам хеле I love you thank you very much no best problema окей тогда договорились тогда базара нету эби бозде тую с Новым годом поздравляем спокойной ночи всем людям дорогие таджикистане но гуфтанам онум ҳама каса чиста нури дида тоҷи сар омадаги ту хушомадем як қарсак шавай ҳама вақт пешравӣ як клипи 570 биёрен дар дасташ резка падарка бикунем тамом клита 100 бро ин чиста барои хеле муваффақият дар касбу кору муваффақият дар пешравӣ шеринари аллоҳ ҳама вақт хушбахт اگه نگردم میگم تو برامی درد دل نفهمی تو برامی درد دل من نمیفهمی یکی همه چون اصلاح جمله اوکی همه وقت پیشروی سربلندی و زندگی خوشو همه کلی سر و سرهای کشورهای مملکت‌های جمهوری ترکستان всех людей в какой стране есть thank you very much всем нация добро вам пожалуйста о а это таджикский свадьба а это самое большое по мировой космос а это мақсад дастачалона давлати рӯи данё медонам ки та туй дорӣ ҳама вақт туё бошидосуда секин майда карда сулешба ваҷоба салом гӯйта анамихтар زنده باشم یک قسم میزنیم به افتخار برادر عزت جماعت ما شهبازجان